салом алейкум. Салом алейкум. Назир. Марам ҳамроҳ мешавам бо шумо. Давом додем. Меравем манам хел. Сарусмана мешавем. Раз. Хуб, монда набошед. Хаста набошед. Ман дидам ки шумо дар инҷо тамрин карда истодед. Аз ҳамин хотир назди шумо омада خودم به یگون گپ خواستم شروع کنم همراه شما بعدن رو گرم کنم. سلام نگونی عزیز، این برنامه ورزشی قویتان است که باز منظور شما میگردونیم. این نوبت همراه ما در برنامه ورزشی قویتان اشتراک دارن هنرپیشه تئاتر و کینو، سرآینده معروف، آوازخوان، آهنگساز و اینچنین مدیر شعبه فرهنگ شهر حصار استاد پرویز پولودی. сароянда оҳангсоз ва ҳунарманди театру кино Парвиз Пулоди соли 1970 дар қалъаи ҳисори шаҳри Ҳисор дар оилаи омӯзгор таваллуд шудааст. хатмкардаи институти олии театри Москва ба номи Шепкин. дар васфи ватан, модар, Тоҷикистон, ишқу муҳаббат зиёда аз 100 оҳанг офаридааст. дар театри ҷавонони ба номи Муҳаммадҷон Воҳидов ҳамчун ҳунарпеша қариб 40 нақш офаридааст. 7 нақш дар филмҳои ватанӣ бозидааст, аз ҷумла дар филмҳои Тақдир нақши Раҳими Боз, дар 13 соли 3 моҳ нақши ронандаи таксӣ, дар Нафаре барои миллионҳо нақши Сарчӯпон, дар Охирин Саиди Саёд нақши муҷоҳиди афғон бо номи Рӯҳулло, дар филми Амалиёти муҳаббати Стармедияи Россия нақши корманди хидмати амнияти давлатӣ Бавр Ҳошимӣ, дар бародари Мосфилм нақши сардори полис Маҷид Баҳодурӣ, дар филми Гурги захмини биёбони Қазоқфилм нақши Саттор ва ғайра. Парвиз Пулоди дар шабакаи ҳукуми телевизиони Тоҷикистон ба ҳайси коргардон кор карда, дар дубляжи филмҳои маъруф дар телевизиони Сафина фаъолона иштирок кардааст. Дар ансамбли сипари Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон суруд хонда, сипас раёсати фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисорро роҳбарӣ кардааст. Парвиз Пулоди аълочии матбуот ва фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи ҷавонони Тоҷикистон, дорандаи медали хизмати шоиста мебошад. Оиладор, соҳиби 4 фарзанд. قسم براستان تو حلقه شده با گردنم ҳозир мо дар ҷараён дуюм тамрини имрӯзаи барномаи варзиши қавитанро иҷро мекунем. аз қабили ками баданро гарм кардан, яъне обу тоб додан. ҳозир ман як маротиба нишон медиҳам, баъд якҷо ҳамроҳи устод иҷро мекунем. манам хел 8 маротиба меравем устод, баъд истодан баробар зонаҳоро мебардорем. баъд аз масалан ҷамбаст кардан шумо каме ба истода якҷо бо зарбаҳо ана ҳамин прессро иҷро мекунем. خب ولی این تمرین اینتنسیوی است، یعنی زینه‌بازی است. ما شروع می‌کنیم. استاد شما آماده هستید؟ سلامت باشید. یک جا بایستید. 1 2 3 می‌روید. 1 2 3 4 می‌شود. 5 6 7 8 زونو رو. 1 2 3 4 5 6 7 بس дарҳол ба замин оҳиста менишинем. хел бо ҳисоб меравем. 1 бо зарба меравем. 2 бо зарба то охир шарт нест устод. 3 басас меравем. 4 меравем. 5 меравем. 6 меравем. 7 меравем. боз 8 басас ба фикрам гумон мекунам басас оҳиста аз ҷой мехезем. ширхдатон исми росташ догӯям, ҳатман бояд ба варзиш баргашт. бале, ин акун даври якум аст. мо даври дуюм бо ками камтар мекунем усубур, лекин иҷро мекунем. як савол дорам. ба назари шумо барои чӣ ҳамин ҳунармандони Голливуду Болливуд варзишгар ҳастанд? баъзе ҳунармандонашон имисол як чизи муҳим аст, чунки ҳамон саҳнаҳои заду хурд ҳангоми филм, агар аз ҳамин намудҳои варзишӣ бархурдор набошӣ, онро мукаммал иҷро карда наметавонӣ. ва ман ҳис кардам ки воқеан ҳам аз ҳамин чанд сол аз варзиш дур шуданам чӣ қадар ҳолатҳои манфӣ барои ман овардааст. алалхусус вазни зиёд.
ва тасмим гирифтам ки ҳама инро рафт мекунам ва бештар ба варзиш рӯ меорам. бале ман боварӣ комил дорам, лекин ба гуфтаҳои шумо каме ман розӣ нестам, чунки шумо худ қавитан ҳастед, шумо худ варзишгар ҳастед, шумо худ нафаре ҳастед ки дар нақшҳои филм масалан бозӣ мекунед ва як гоми устувор доред. ва аз ҳамин хотир ман боварӣ комил дорам ки дар муддати кӯтоҳ шумо метавонед вазни худро бартараф кунед ё ан ҳамон ба қавли истилоҳ мегӯянд формаи худро барқарор кунед. ин бисёр барои шумо оддӣ аст. хоб бинандагони азиз, бори дигар ман мефаҳмам барномаи мо бояд камтарак ҷаззоб гузарад бо анҳамон шӯхиҳо, лекин ман гумон мекунам ки устод Парвиз Пулоди дар ҷараён анҳамон шӯхиҳое ки доранд ба мо пешниҳод мекунанд. як бори дигар як даври дигар иҷро мекунем, баъд мегузарем боз ба дигар тамринҳои барномаи Варзиши Қавитан. пеш аз ин даври навбатӣ як чиз мехоҳам ёдрас кунам. вақте ки шумо ба ман занг задед ва барнома даъват кардед ва пурсун шудед ки дар ҷавонӣ ба кадом намуди варзиш сару кор доштед. ва ман вақте ки бе ягон дудилагӣ ҳақиқати ҳолро ба шумо гуфтам ки ман ба намуди варзиши бокс яъне ки ба фаро гирифта шуда будам, баъди лаҳзае баъди гӯширо гузоштам гуфтам коре нашавад ки Абдураби кадом Тайсонро ба барнома оварда бошад. ҳамин таврам мекардаму, лекин аз сабабе ки устод ҷуссаи варзишӣ доранд, аз ҳамин хотир мо танҳо хостем устодро даъват кунем. Лекин дар оянда ман ҳатман Майк Тайсонро кӯшиш мекунам ки дар барномаи Варзиши Қавитан даъват кунам ва устод дуэт кунам. Саломат бошед. Як саволи дигар дорам, баъд мо даври дуюмро иҷро мекунем. Аслан бо ҳунармандон, бо ҳамон чеҳраҳои нобиғаҳои варзиш ва синамо бо кӣ мехостед бисёртар овозмоӣ кунед? Яъне ё тамрин кунед? синамо, варзиш ва ё овозхонҳо мешавад. албатта беҳтарин овозхону беҳтарин. ягон овозхоне ки хароб бошад. шумо метавонед гӯед ки кӣ бошад мо даъват кунем оянда минбаъд. Зикрулло Акимов тамом устози аз дӯсти ман аст. вай дилаш намешад ман назадам. намешавад. қабул аст. устози Зикрулло Акимов шумо омода бошед, мо шуморо даъват мекунем ҳамроҳи устод Парвиз Пулоди. хоб мегузарем ба дуюм даври барномаи Варзиши тамрини Қавитан. марамад як бор дигар саросма шудем, бор дигар ҳамин тамринро иҷро мекунем. шумо омода бо ҳисоб 1 2 3 меравем. 6 то 1 2 3 4 5 6 зонуро меравем. 1 2 3 4 5 6 рейсро иҷро мекунем. боз як бор дигар меравем бо ҳисоб меравем. 1 2 3 4 5 6 7 8 меравем боз 7 боз меравем 8 боз як бор дигар 8 гуфтӣ ку? як бор дигар 10 бас аст гумон ва фикрам шукам хеле хароб шуд. нафасро рост кунед. хуб, ташаккури зиёд. бинандагони азиз, ҳамин гарчанде ки сароянда ҳастанд, оҳангсоз ҳастанд, ҳунарманд ҳастанд, лекин бор дар баробари ҳамин варзишам барои устод ҷой дорад, мавқеъ дорад. ҳаракат, агар ҳаракат карда наметонистанд, ин барало маълум мешуд, лекин аз будаи тамринҳо баромада истода. аз ин бештар боз аз ин пас бештар ҷой хоҳад дошт. албатта. хуб, бинандагони азиз, моро пайгир бошед, шабакаи моро тарк накунед. тамринҳои шавқовар дар пеш аст. мо акнун омода шудем, мегузорем ин ба тамрини навбатии барномаи Варзиши Қавитан. пеш аз оне ки мо шурӯъ мекунем, шумо барномаи Варзиши Қавитанро тамошо мекунед? рости гап бисёр дӯст дорам тамошои ин барномаро. ҳамсабақони даврони донишҷӯии ман дар ин барнома ширкат варзиданд аз қабили муҳаффақат ёрова, зулфа содиқова, рафиқам дӯсти ҳунармандам фурқати саид ва дигарон. рости гап ҳамин чиз маро водор сохт ки модоме ки ҳаммаслакони ман рӯ ба варзиш оварда бошам, пас чаро ман аз нав боз рӯ ба варзиш набиёрам, худро барқарор накунам. мо мегузорем ба тамрини навбатии барномаи Варзиши Қавитан. хуб, ҳозир мо пои чапро пеш мегузорем. аз сабабе ки бинандагони азиз дар ин барномаи навбатии Варзиши Қавитан устод Парвиз Пулоди, яъне шуғли варзишашон бокс ҳаст, мушзанӣ, мо
ин навбат ҳам кӯшиш мекунем ки дастҳои муштҳои панҷаҳои устодро бисанҷем ва ҳам бо ҳаракатҳо иҷро кунем. Шумо омода? Як мартаба ман нишон медиҳам. Ба истилоҳ мегӯянд ҷеб, кросс, хук, хук. Ҳаминро чап, рост, азбар, азбар. Мо ҳам хеле такрор мекунем. Якҷо омода ҳастед? Бо навбат бесарусмагӣ. 1, 2, 3 меравед. Чап, рост, бартавой, чап. Иҷро мекунем. То монда шудан. Монда шудан. Хеле худатон ҳис мекунед? Монда нашудам. Монда нашудед, ҳаракат мекунем. Боз хуб каме нафасро руз кунед. Аслан бинагуни азиз, ҳамин зарбаи хук, яъне ба истилоҳ хук аст, ба тоҷикӣ азбар мегӯем, мо талаффузам хеле мекунем. Ин ду намуд мешавад. Як намудаш дароз китфро партофта, масалан дастро гирифта, дуюм намудаш азбар, бале кӯтоҳ. Дар ҳақиқат устод хуб қайд кардан. Кӯтоҳ аст. Мо ҳозир ҳам бисёртар дарозро истифода бурдем. Устод, як лаҳза. Бале. Ман ҳозир бовар кунед, ҳозир ҳамин шумо ҳаракат кардед. Филми Стивен Сигал аст ку, ҳунарманди нобиғаи кинои Аврупову Амрико. Айкидо. Айкидо, дуруст аст. Ҳозир ҳамон мойлабе ки рише ки доранд устод Стивен Сигал, бисёр ба ҳамон монанд астед шумо. Гӯё ягон зарба набиёд аз тарафи шумо. Не, ман ҳозир фақат ҷурсам ба Стивен Сигал монанд асту халос. Гап дар сари он ки Стивен Сигал واقعا نقش‌های همیشه قویتان رو بازی می‌کند و خوشبختانه پروژه نوبتی که با من باز یک نقش دادن این نقش یعنی که محافظ تلخرانی هست و کارگردان خواهش کرده است که محض باید همین گونه ریش باشد و تنها به خاطر همون طلب کارگردان من این گونه ریش می‌گذارم و اصلا هر باری که ریش می‌گذارم خوب بلند خوب است تنها به خاطر سینما است نه به خاطر دیگر چیز. درست است. ما این چیزو با خوبی می‌دونیم. اگه می‌گن از من یک خواهش دیگر می‌کنم استاد اگر امکانیت باشه شما همون اصول‌هایی که از دوران جوانیتون نوروسیتون می‌دونید از بوکس است از کاراته است تکواندو است یا که در نقش‌هایتون در فیلم‌هایتون بازی کردید یک مرتبه با مخلصان نشون دید که ما من علاقه اومده. شما اومده؟ تماشا می‌کنید. می‌رویم. با زبان روسی بلوک‌ها می‌گویند. بلوک اصول‌ها یعنی. اصول‌ها یعنی. بله. اصول‌های پیشگیری خود محافظت کنید. بله. بهتری. همین چیزا من کوشش میکنم که همراه شما اول شما بعد من چون که اکنون در اینجا شما اوفر بهترین من در حیرت موندم. عجیب. اوه استیون سیگل کجا با تو؟ عجیبیه. این اصول‌ها بهترین اصول‌ها هستند. همین مثلا در روی که ما اگر رفتیم مبودو مثلا یک خانم رو خواستند جزونش رو حمله کرده گیرند یا یکون ضربه نیتی ضربه زنی می‌دارند یا که یکون کس می‌بیاد شما رو است که یک منم که ضربه او می‌کنم چیکار کنیم مقصد ما همین اصولی که شما اجرا کردید با فکر بسیار موافق است. بسیار موافق است. من می‌دانم که می‌دانم. اکنون یک بار دیگر ما اجرا می‌کنیم یک بار شما محافظت می‌کنید. من ضربه می‌زنم اجرا می‌کنید. یک بار اول مشروع اجرا می‌کنیم. دست رو می‌برداریم. همون چپ راست азбар баъд ба зонуқад рост истода каме нишаста аз так зарба мезанем. Мешавад устод? Меравад. Як бор дигар. 1, 2, 3 рафтем. Рост, бар, рост, бар, рост. Каме акӣ хел меистем. Боз каме шишта. 1, 2, 1, 2. Хеле назир. Ман як зарба ҳавола мекунам, шумо ҳозир акнун ан ҳамон усуле ки доштед Стивен Сигал иҷро мекунем. Мерем. Опа. Аҷиб. Як бор дигар. Хуб. Беҳтарин. Я бор дигар. Аҷиб. ин авакаи худаш як нақш офаридем мо.
ман итминони комил дорам ки дар ояндаи рӯзҳои наздик дар анамун филме ки устод иҷро мекунанд анам хел зарбаҳоро анам хел муҳофизатҳоро мо мебинем. хоб тамошобинони азиз моро пайгир бошед, боз дар ҷараён мегузарем ба дигар тамошои барномаи Қавитан. Хелтонаш хеле ис мекунед. Рост гӯям. Ай кани рост гӯед. Абдураби ту ман амрӯз хаста кардӣ. Ин таҷҳизоте аст ки хубтараш барои ҳамаи ҳамон мушакҳои бадан равона карда шудааст. Бештар барои мушакҳои банди миён, мушакҳои пойҳо, масалан шонаҳо, китфҳо, хулас мисли зонуқад аст. Хеле ки мешинед мехизед, умумии бадан гарм мешавад. Ин барои ман будааст ку? Саломат, лекин як лаҳза. Ҳозир ман як шарт дорам, ман хоҳиш дорам. Бештаре ки ман худ медонам, маълумот ҷамъ кардам, шумо нобиғаи санъат Аҳмад Зоҳирро бисёр меписандид, гӯш мекунед. Яке аз пайравони он кас ҳастед. аз ҳамин хотир ман медонам ки бисёр чизо дар роҳи шаби эҷодӣ гузарондан бисёр чизо қурбон кардед. Бисёр корҳоро кардед ки ҳамин шаби эҷодӣ Аҳмад Зоҳирро гузаронед ва сарояндаи хуб ҳам ҳастед. Ташаккур. овози ширин доред. Чун ман медонам ки ҳамаи овозхонҳои Тоҷикистон оро дӯст медоранд, меписанданд ва таронаҳояшро то ба имрӯз месароянд ва ин боиси ифтихор аст. Ва аслан бузургонро қадр намудан ин кори савоб аст. Ва росте гап мо хушбахтона дар Тоҷикистон ҳам ҳамин гуна бузургое дорем ки месозад ки барои онҳо ҳамин гуна сарсупурдагиҳо дошта бошем ва мисли устод Зафар Нозим, Одима Ҳошим ва мисли Тоҷиддин Муҳиддинов, Муқаддас Надиева ва зиёди апай мегина. Хоб акнун ҳозир як маротиба агар хоҳед ман ба шумо нишон медиҳам. Бовар кунед вақти шумо дар бораи бузургони мо суҳбат кардед, ман ба фикр фурӯ рафтам. Дар ҳақиқат мояи ифтихор ҳастанд. Ҳозиран ҳам хел қомат рост мекунед, пӯҳро меозед то ба охир. Метавонед ба рости қафаси сина, метавонед ба анҳамин таги манаҳ поёнтар бурда ба ҷои аввала анам хел баргардонед. Анҳамин об вазнҳои зиёдатиро аз бадан дур мекунад. Барои ман будааст. Гуфтам ку. Лекин гап аз ҳамин варзиши имрӯзаи сурудхонӣ осонтар. Шумо сурудро дар ҷараён мехонед ё ки баъд аз тамрин чӣ хел мекунед? Не, нафасат мегирад. Тамом. Вай, Абдураби, сурудхонӣ ҳам як намуди варзиш аст. ҳам истифода кардани намо роҳҳои нафасу дигар. Вале агар варзишкор сурудхон бошад ку, барои хеле осонтар мешавад. Албатта. Ту мехоҳӣ ман сурud хонам? Ман Ё бешаку шубҳа. Кай бошаду кай, чанг бошаду най, ман бошаму вай, вай бошаду май, кай бошаду кай, кай бошаду кай, кай бошаду кай, кай бошаду кай. шабе бошад ки нури маҳтоб бошад ба гулшан, майно бошаду танҳо фақаду бошаду ману даст ба гардан то саҳаргоҳ, ба ҳарсу шаршаре об бошаду гулҳои савсан. Дар барномаи варзиши Қавитан аслан барномаи варзишӣ ҳаст, лекин ҳамон иштирокчие ки мебаъд иштирок мекунад тамоми маҳорати истеъдодашро метавонад. Лекин барои он нафароне ки баъд аз ин барнома рӯ ба варзиш меоранд, варзиш қосиди сулҳ аст. Мегузарем ба тамрин. Бале, шумо пойҳоро гузоред. пойҳоро мегузорем. Сарисино нашуда. яъне ки ин таҷҳизот метавонад ки вазни изофаро яъне ки кам кунад. беҳтарин. Албатта. Дар баробари ин бошӣ? Дар баробари метавонад бо дигар ба мушакҳои дигари бадан муфид бошад, фоидавор бошад. воқеан ҳам ҷолиб аст.
дар ҳақиқат аз ҳудаи ин тамрин, аз ҳудаи ин амал ба хубӣ баромадед. Ман дидам ҳатто ҳисобро гум кардам. барои худам ҳам писанд шуд. Абдураби, дар ҷавонӣ ман воқеан ҷиддӣ ба варзиш машғул будам ва рости гап борҳо дар доираи ҳамон ноҳия унвони чемпион ҳам гирифта будам. ин намудҳои гӯштин буд, намудҳои мушзанӣ буд, бокс. Карате танҳо вақте ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳ даъват шудам ва онҷо яъне ки мо ҳамчун дишабе мегӯянд дистан штурмовой батальон ба истилоҳ дар ҳамон чӣ мегӯянд дар ҳамин самт мо яъне ки хизматро адо кардем ва онҷо ба мо дарси карате меомӯхтанд ва ҳама ин баъдан дар зиндагӣ барои ман хеле кӯмак карда буд. ана ҳам дар иҷрои нақшҳо аслан ҳунарпешаву кинои театр бояд ки баръало аз варзиш бархурдор бошад. ана ҳамин таҷрибае ки устод ҳозир ба мо нишон дод, ба ман нишон дод, барои мо ҷавонон, ба мо насли наврас, барои тарғиби тарзи ҳаёти солим, пешбурди ҳаёти солимона ва нерӯманд гардонидани худу миллат бояд ҳамеша кӯшиш ба харҷ бидиҳем. Мегузарем ба тамрини навбати барномаи Қавитан. Бо мо бошед. ҳозир якнун ин барномаи варзишӣ аст, барномаи озод аст. Мо метавонем тамоми усулҳои аз ҳама намуди варзиш истифода барем. Ман бисёртар рости гап дар наврасиям кӯдакиям нақшҳои вандамро тамошо мекардам. Ин бешак шубҳа аст. дӯст медоштам масалан аз қабили масалан зарбаҳои сар задан ё ин ки масалан пой ё аз бар ё масалан топ хӯрда ё масалан ҳамки почаашро мебардошт ё як сальто масалан иҷро мекард. агар ту дӯстдори усулҳои вандам бошӣ, ман ҳамеша мухлиси Стивен Сигал будам. ё як задухӯрди мардонавор вандаму Стивен Сигал. ман розӣ ҳастам. фақат ҷиддӣ. ман фикр мекунам ки зарбаҳои ман нишонрас ҳастанд, чунки ман ҷавонтар ҳастам. бинандагони азиз, шумо чӣ кор кардед? чӣ шуд? як лаҳза. барнома чӣ мешавад? охи мо ҷанбаст нагарда аллакай. тамошобини азиз, бовар мекунед Парвиз Пулоди шумо хе набинед сароянда, оҳангсоз, ҳунарпеша, варзишгар Стивен Сигал. зарбаҳо қавӣ буданд, зарбаҳо нишонрас буданд. дар ҳақиқат мо бояд ҳар лаҳза ба варзиш ба тамрин машғул шавем. фикр накунед ки ман таслим шудам. ҳозир оғози кори ман буд. дар барномаҳои минбаъда устодро даъват карда ман низ усулҳои худамро истифода мебарам бо ҳамин ҳаракатҳо. гӯшин гирифта метавонӣ? ман ҳамон ҳаракатҳоямро истифода мебараму рас ҷусаи қавитанона ана ҳамин аст. номи барномаи варзиши Қавитан, нафаре ки мебояд иштирок мекунад, як усули худро истифода мебарад, маҳорати худро пешниҳод мекунад ба мухлисон. ана ҳамин аст шахсе ки ҷуръат дорад. хоб бинандагони азиз, дар ин ҷо шоу барномаи Стивен Сигал ва Вандам, яъне ки миёни Вандам ва Стивен Сигал ки баргузор гардид, ҳозир мо ба анҷом мерасонем, леки барномаро не. дар пеш моро тамрини охирони барномаи варзиши Қавитан интизор аст. бо мо бошед. хеле ки шумо дидед устод чӣ хел маҳорати варзишиашонро ба мо нишон доданд. дар ҳақиқат варзишгарро мешиносад. ҳамон усулҳое ки кор карданд, бовар мекунед нишонрас буданд. ҳар як зарбаҳое ки иҷро карданд маълум ҳастанд ки устод қавирода ҳастанд, қавитан ҳастанд. аз ҳамин хотир дар филмҳои ба истилоҳ братства, яъне бародароне ки дар федератсияи Русия дар сарзамини Афғонистон баргузор гардид, ин филм далолати он аст ки устувор ҳастанд. нақшҳои
ҷиддӣ доранд. Хоб ягоне аз ин тамрини охирони имрӯзаи барномаи варзиши Қавитан аст, яъне ба зонуқад нишастан ба истилоҳ приседания. Пешина рекорди Фурқат Саидов 80 маротиба буд, яъне рекордашро устувор гардонд. Ва имрӯз бошад устод Парвиз Пулоди бояд ба зонуқад нишаста хиста шояд рекорди навбати барномаи Қавитанро мегузоранд. аз ҳамин хотир моро пайгир бошед. Хоб шумо омода? акнун усули ин хел аст. метавонед дастро ба қоидааш ин хел аст. ба пушт гузоред, метавонед рост монда, ба пуштан ҳам хеле шишта хиста. Рост монда масалан як рост монед. шартҳо ҳамин аст, қоидаҳо ҳамин аст. якешро истифода мебаред. ман меистам, як панҷта ҳамроҳ як панҷта иҷро мекунам, давомаш нешумо. шумо Қавитан ҳастед ку. меравед. охирон тамрин рекорди барномаи варзиши Қавитан ба зонуқад нишастан. 5 та иҷро мекунам, давомашро устод Пулоди. меравед. сарусман ҳамеша. هفتاد 81 82 83 میدونم که دوست من فرقه جان که هنرمند برجسته ژانر ششمقام 80 تا کرده است. ولی ششمقام است. ولی کینو این کینو است. استاد فرقت سعید گفته بودن که ششمقام است، لیکن کینو هم کینو بوده است. 83 مرتبه رکورد نوبتی برنامه ورزشی 83 در وزن 125. 83 مرتبه پرویز پولودی. یگانه عزیز در اینجا برنامه ورزشی قویتن رو ما به انجام میرسونیم. در آخر برای شما سربلندی و خانوادگی رو تمنا دارم. استاد اگر یگان گفتنی باشن در اینجا اون برنامه رو جمع بس میکنیم. تنها دعوت و میان میرم که جوانان هرچی بیشتر با ورزش رو بیارید. ورزش این کاروی سلامتی و زیبایی است. مهارت کسبی ورزشی که استاد در جریان به ما نشان دادن اصول های ورزشی رو، این از اون دلالت میدهد که استاد قویتن هستند، ورزشگر هستند، هنرپیشه تئاتر و کینو هستند. همیشه سالم و سلامت باشید. تا برنامه‌های دیگری برنامه ورزشی قویتن. بعد ما هم این جهان آینده است، بر لبانی مردمانش خنده است. بعد ما هم این جهان آینده است، بر لبانی